имсол барои муҳоҷирони меҳнатии тоҷик дар Русия соли душвор буд. Амали террористӣ дар Крокус Сити Холл назди Москав ба оғози як маъракаи бесобиқаи фишору таъқиб нисбат ба муҳоҷирон сабаб шуд. Яке аз паёмадҳои ин маърака сохтани симои манфӣ ва таҳдидангези муҳоҷирон гардид. мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия миёни ҳам гӯё рақобат мекарданд ки кадоми муҳоҷиронро ба ҷинояткорӣ бештар муттаҳам кунад. оё дар ҳақиқат ҷинояткорӣ миёни муҳоҷирон зиёд шудааст? то чӣ дараҷа? мақсади аслии мақомот чӣ аст? биёед таҳлил мекунем. ҳанӯз каме пештар аз ҳодиса дар Крокус мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Русия омори аҷибе интишор карда буданд. моҳи феврал вазорати корҳои дохилӣ хабар дод ки соли гузашта, яъне соли 2023, ҷинояткорӣ миёни муҳоҷирон 3% кам шудааст. лекин пас аз ҳамла ба Крокус, ки дар содир намудани он шаҳрвандони Тоҷикистон чун гумонбар боздошт шуданд, шеваи гуфтори мақомот якбора тағйир ёфт. ҳамагӣ баъди чанд рӯз додситони кулли ин кишвар гуфт ки гӯё ҷинояткорӣ миёни муҳоҷирон дар соли гузашта на ин ки кам шудааст, балки ҳатто афзудааст, гӯё 75%. С учетом региональной специфики проанализировать ситуацию в этой сфере и выработать сбалансированное решение, исходя из необходимости обеспечения безопасности граждан и экономической целесообразности использования иностранной рабочей силы. вазорати корҳои дохилии ин кишвар истодагарӣ мекард. Не, ҷинояткорӣ миёни хориҷиён дар асл кам шудааст. ҳатто ҷиноятҳои вазнин мисли қатлу ғоратгарӣ низ коҳиш ёфтанд. В целом, по итогам года зафиксировано снижение количества совершенных иностранцами криминальных посягательств, в том числе убийств на 18%, краж на 14%, грабежей на 32%, разбоев на 22%. моҳи июн вориди ин баҳсҳо роҳбари кумитаи тафтишотии Русия шуд. Александр Бастрикин бо ақидаву муносибати бегонаситезона ва бадбинии муҳоҷирон ӯ машҳур аст. ӯ аллакай омори соли гузаштаро сарфи назар карда ба омори соли ҷорӣ гузашт. ба гуфтааш тӯли 4 моҳи аввали имсол муҳоҷирон зиёда аз 14 000 ҷиноят содир карданд. таҷовуз ба номус 40% ва ҷиноятҳои вазнини дигар 13% зиёд шудааст. За 4 месяца этого года мигрантами совершено значительное число преступных деяний, а именно 14 070 преступлений. На 40% увеличилось число изнасилований, совершенных мигрантами. На 13% возросло количество тяжких деяний приезжих. Совершено более 3000 преступных деяний в сфере оборота наркотиков. вазорати корҳои дохилӣ пофишорӣ мекард ва 2 моҳ июл ва август пайҳам эълон намуд ки ҷинояткорӣ миёни муҳоҷирон дар асл кам шудааст. аммо роҳбари кумитаи тафтишот ором нагирифт. чанд моҳи охир ӯ бо истифода аз ҳар фурсат аз афзоиши ҷинояткорӣ ёдоварӣ мекунад, ҳатто 10% миёни муҳоҷирони ноболиғ. мо омори расмии вазорати корҳои дохилии Русияро таи 20 соли охир омӯхтем. якум, дар ин давра ҷинояткорӣ миёни муҳоҷирон дар асл 4% кам шудааст. агар соли 2003 аз ҷониби онҳо қариб 40 000 ҷиноят содир шуда бошад, пас дар соли 2023 ҳамагӣ наздики 38 000. дуюм, дар ҳақиқат як давра афзоиш ҳам мушоҳида мешуд, вале он солҳои хеле дур аст. масалан соли 2004 ки қариб 20% афзудааст. аллакай аз соли 2010 тамоюли пастравӣ дорад. сеюм, ва аз ҳама муҳим ин аст ки таи 20 соли охир ҷиноятҳои аз ҷониби муҳоҷирон содир шуда миёна ҳамагӣ 3.5% аз шумори ҷиноятҳои тафтишшударо ташкил доданд. ҳама ин далелҳо аз он мегӯянд ки изҳорот дар бораи афзоиши бузургмиқёс бо маълумоти вазорати корҳои дохилӣ мувофиқ нестанд. тағйирот ҳам ба самти афзоиш ва ҳам ба самти коҳиш дида мешуданд. аммо ҳеҷ гоҳ ба ин сатҳ болоравӣ ки баъзе генералҳои рус аз он изҳори ташвиш мекунанд мушоҳида нашудааст. ҳамаи ин барои чист? ин аст суоли матраҳ. омори се ниҳоди мақомоти Русия мухолифи ҳамдигаранд, вале як чизи возеҳу равшан ин аст ки чунин изҳорот ва ба қавле задухурди онҳо ба муҳоҷирон таъсири манфӣ мерасонад. пас чаро ин кор анҷом дода мешавад? гап сари он аст ки аз муҳоҷирон ҳамеша метавон ҳамчун як фишанг, ҳамчун як асбоби таъсир истифода бурд. Русия инро хуб медонад ва истифодаам мекунад. тавре ки коршиносон зикр мекунанд, ин яке аз сабабҳои асосии чунин маъракаи шадид нисбат ба муҳоҷирон мебошад.
ногуфта намонад ки ҳамаи он омуре ки мо ҳоло таҳлил кардем дар бораи ҷинояткорӣ миёни тамоми муҳоҷирон ва хориҷиён дар Русия буд. Дар ин кишвар танҳо соли гузашта зиёда аз 12 миллион хориҷӣ буду бош доштанд. Агар ба омури худи ҳамон мақомоти рус ҳам бовар кунем, тоҷикистониён ҳамагӣ 10% муҳоҷиронро дар он кишвар ташкил медиҳанд. ин нисбатан хеле кам аст. боқӣ худатон қазоват кунед. ба саҳифаҳои мо обуна шавед то аз далелҳои воқеӣ огоҳ ва аз дасткориву дурӯғпароканиҳо эмин бошед.